салому дуруд дӯстон, оё шумо медонед ки кадом бозингар дар футболи муосир суръати баландтарин дорад? Кадом бозингар рекорди Усейн Болтро шикаст? Оиди суръатҳои рекордӣ дар футбол дар барномаи имрӯза нақл мекунем. Ин видео бо сарпарастии як X сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми кушовканори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 бо промокоди TOUCHFOOD. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. технологияҳои махсус барои муайян кардани статистикаи футболӣ танҳо дар оғози асри 21 дар майдонҳо ба истифода дода шуданд. Бинобар ин оиди суръати футболбозоне ки дар асри гузашта бозӣ мекарданд маълумоти дақиқ нест. Танҳо аз тамошои бозиҳои онҳо ин чизро эҳсос карда тахмин мекунем ки ин бозингарон суръати баланд доштанд. беҳуда Йохан Кройфро голландии паррон наменомиданд. Ӯ дар бозиҳо суръати хело баланд нишон медод. Дар ин баробар ӯ техникаи хело баланд дошт ва фурсат пайдо мекард ки финтҳои гуногун анҷом диҳад. шоҳи футболи советӣ Олег Блохин ҳам хело суръати баланд дошт. ӯ карьераи худро дар варзиши сабук оғоз кардааст, вале баъдан ба бахти мухлисон футболбоз шуд. хело ҷолиб мешуд агар суръати дақиқи ӯро мефаҳмидем то онро бо бозингарони муосир муқоиса кунем. ба ҳар ҳол суръати баланд ва техникаи беҳамтои ӯ ҳангоми тамошои бозиҳо хело хуб эҳсос мешавад. дар солҳои 90 яке аз босуръаттаринҳо бозингари голландӣ Марк Овермарс гардид. ростиё мисли Кройф дар футбол мероси бузург нагузошт, вале суръати ӯ хело баланд буд. Овермарс дар Аякс ҳунарнамоӣ мекард, баъдан ба Арсенали Лондон гузариш кард, сипас ба Барселона. оиди суръати бозингарони муосир маълумотҳо аниқу дақиқ мебошанд ва ҳоло ман оиди рекордҳое гап мезанам ки дар асри 21 ба қайд гирифта шуданд ва пешакӣ хоҳиш мекунам ки дар комментария нанависед ки Роналду, Месси ва ё Бел дар куҷоянд. дар ин видео ин бозингарон нестанд, зеро ба суръати баландашон нигоҳ накарда бозингароне ҳастанд ки аз онҳо тезтар давиданд. ҳамлагари мунтахаби Габон ва дастаи Барселона Пьер-Эмерик Обамеянг дар давраи ҳунарнамояш дар Арсенал яке аз суръатҳои баландтаринро дар футбол нишон дод. ҳангоми давидан суръати ӯ бештар аз 34 км/соат гардид. он мавсим Обамеянг дар ҳайати дастаи лондонӣ 23 гол ба ҳадаф расонд. яке аз сезтарин бозингари солҳои охир Хуан Квадрадо мебошад. футболбози Ювентус ҳангоми давидан суръати 34,7 км/соатро ба қайд гирифта буд. рости ҳоло сину сол ба ӯ таъсир расонида истодааст. болои ин Квадрадо дар байн ҷароҳат бардошта буд. бинобар ин акнун ҳимоятгари колумбӣ дигар наметавонад ҳатто рекорди шахсии худро такрор кунад. Тео Волкот боз як футболбози босуръат. дастпарвари академияи Саутгемптон зери роҳбарии Арсен Венгер дар Арсенал яке аз ситораҳои дурахшони футбол гардид. ӯ чандин солҳо футболбози дӯстдоштаи мухлисони дастаи лондонӣ буд. агар ҷароҳатҳо тамоми карьерааш ӯро ғам намедоданд, пас Волкот метавонист яке аз беҳтарин футболбозон дар ҷаҳон гардад. ҳоло карьераи Волкот рӯ ба таназзул ниёдааст. ӯ дубора ба Саутгемптон баргашт, вале дар солҳои беҳтарини худ суръати ҳаракати Волкот бештар аз 36 км/соатро ташкил медод. ва боз як футболбози колумбӣ дар рӯйхати беҳтаринҳо Орландо Беррио. ӯ ҳам бо суръати бештар аз 36 км/соат давидааст. суръати баланд ин сифати фарқкунандаи колумбиё будааст. мутаассифона Беррио танҳо дар дастаҳои Колумбия ва Бразилия ҳунарнамоӣ кардааст, ҳарчанд ки метавонист ба Аврупо ояд. ҳоло ки ӯ 31 сола шудааст, фикр мекунам барои худро дар Аврупо санҷидан аллакай дер шуд. ва бо суръаттарин футболбози муосир ва эҳтимол тамоми таърихи футбол Килиан Мбаппе аст. суръати баланди ӯ соли 2019 дар бози зидди Монако ба қайд гирифта шуд. он бози парижиҳо боиса Килиан бо суръати рекордӣ давид, бештар аз 38 км/соат. ин аз суръати миёнаи Усейн Болт ҳангоми давидан ба масофаи 100 метр бештар аст. бо ҳамин таом инҳо буданд рекордҳои футболӣ оид ба суръати ҳаракат. бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Беҳрӯз Артеков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.